Mana biz, Xudo xohlasa, Tojikistonni Lindabod shahridamiz. Xudo xohlasa, hozir samolyotda uchamiz. Dushanbe shahriga 10 da qo'namiz. Bizni rejamiz shu Dushanbe shahrida o'z seanslarimizni olib borish uchun shartnoma tuzgan ketyapmiz. Faqat bir kunga. Ertaga qaytamiz, Xudo xohlasa. Biz Tojikiston xalqiga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Ин ба ном табиби ӯзбекистонӣ имрӯз ба Тоҷикистон омадааст. Хуб мешуд, мақомоти қудратии мо омадурафти чунин шахсонро зери назорати қатъии худ мегирифт ва бо мизоҷони онҳо низ корбарӣ мекард, то хурофот воқеан аз кишвари мо решакан шавад. Имсол ки дар Тоҷикистон ба қонун тағйири иловаҳо ворид шуд ва мубориза бо фолбинону ҷодугарҳо зиёд шуд, фикр мекунам, омадурафти чунин шахсон бори дигар хурофотро зиёд мекунад. Uch. Tojikiston qayerdan? Dushanbe nima? Dushanbe. Biz yaqinda boramiz Dushanbega. Tojikistonda besh. Besh. Tojikiston pa besh. Pa besh, qani, qani.